Ассалому алайкум бародаро, подписчикои канали мо, канали Саудо ТВ. Имрӯз бародаро ина хеле ки десаи рӯз 4 июн нама кондисия хай лой наёмадай ман шидаге ма ина қариб буд кадаем инҷара гиштоша кандаем инҷа ина и тараф лой сахт шида хай мешава гашта боло болош ина бародаро акао дударо апо хоҳаро хаймаш як чанд фоизи канал подписчико занакоям ҳастанд духтарояне ина ҳама касаи ина хона тайлоида мондагия якум этажа шиш дуюм этажа чиқе ки видеои пешниҳада парфта гирдем ина тамошо кардед и хеле шидагия ина тамошо кунед лой кадом тамашоя рафта? Нафта меша рафта? Оли биҷо рафтед шумо? Пеша ҳамун салба? Лой. Ита меша гашта. дарахтҳо қоқ шидияна чапа шида ба чап қап ҷамулои май намеги қариб рафтем иси биё ту хонаро рафтая чӣ беҷара хел кадаи ҷамондагон значит то хӯрдага усу рафтага ини кришара канда успет кадаги нестана ин қаш монда шифироша гирифтан тахтош монда қаш успет кадиян гирифтиян наушаме ду шифираш монда гидайна азбе инҷада ранги чашма инҷа об омаде сайтаи замине ираби яка шида бошад хеле васт сапар дада види инҷа буруҷада хеле васт сапарта талчукте ига чиқа меша ко ҳеҷ сабуки чиз барҷо нашид диди наобромад ё худаш буромадеса бошад сандали чиеда таи яви ина территория мда ҳеҷ нест якнет на самом деле не дига шида инаи лой иҷо хай мулоимай хеле гашта намешавад сам чӣ алиш кард нара усу нарай бача усу рафтеса тарафи мактаб нав тарафта мактаба меон саъе уҷа ис кандаги якам ҷабрин якне лой усу гаштаги
бошад лавла гарсеси ҳамҷоя қишлоқи ободе буд ки нозе ҳамаш тайлойда неҷо значит ягон хона будагия хе пеша гирифтагия то чапаш данаша усу рафтагӣ иҷа чӣ ба наёмада уша хона ба фикрам хина инҷа хона буд деволош нагакне нав чапаш дагия амхе чапаш дав дига намонда иша омадане дарахтора бини ой кундай чун дарахзарагӣ чӣ наус нарафта инҷа чӣ қура ахи плашадка кадаи хи рафта тарафи мактаба наиҷаи хунавам кандисияно кадом успеҳ кард кандисия наиҷа зумо майда чайдошона гирифтиян я парада мондиян майда мекашанака ита намеша рафта ита намеша баъд ту куҷо рафти усу ҳамилой инамҷа ду тараф бошина нигах ки ду тараф баланд кардагия инаи тарафам кам рафта байни ҳами ҳуш дагия муай кӯ чизе ки чаппа шава байни ҳами ҳуш дагия рост ҳамис омадиса омада и тараф рафти инаи тараф дастон прилоч давҷа и тараф рафта инаи хунора якне то ҳавлиёшон то лестницае ки хона медури ҳамҷа лой рафтагия якне и тараф иҷа мулки ободе буд ки хай насибу тақдир ина хона ки ҳозир кришаша кандесан ина ой бечора шиштагӣ набуд и хона дама ина хона ки дуитаҷам и даму шиштагӣ набуд яке лой омада хай кандесан чӣ кунам инамиҷа ман ҳайрон шидесам ки рабинед ама хел омадаам хел баланд инамиҷара чӣ бори мегуфтагӯ ки ягон шид мондагӣ боша надуромадагӣ неста лой ӯ тарафаш то хӯрда тараф наомада ина агар не як чизаш омадагия як слой омадагия и дуюмай бо инай болош сеюм слой рафтиса сеюм слой рӯзи 31 рафт чун 31 май ё 30 май рафтагия ина ҷора нигакне рафтагӣ нест иҷа чӣ гапе ҳаст тамошо кунед ҳоле ҳам тарафҳоро бренкуя сёмка кунед тамошо кунед не ӯ салборе ки десе и ӯ салбора нав часпондагиам барое ки чандта ӯ салбое ки аиҷа пеш буд хелеш салба бурдагӣ будан ток свет бурдагӣ буд ӯ ҳамаш тайлоида ёра нав монда барое ки болода қишлоқи дигам аста ӯ свет надоштан гӯдако лав омадия аиҷан буромадеса ҳаракатш ба фикрам ҳаракат надорад гӯё мешавад инарӯз 4 июн е бача иҷа сустай ку чӣ хел гузашти иҷа ҳамун чиро бояд меовардеме хай баъди обед ман меёрум шав квадраткоптеро хия сёмка мекарде иҷа нигакне ва ё боло рафтеса на ба фикрам холи хона майда шава мерем ина бародаро айнам ҷайда амилӯй
Хайҷа ҳуште яис тарафи ду тараф рафтиса. Хе бари мактаб катиё. Инай бари хона ки дуйтаҷа бари ҳам кати ис рафтиса бу усушам дуромадаги. Ака видеора хайд и ролика ба поён мерасонем. Вале ҳар қисми дигаша бу запис мекунем 10 минут када ҳамошаи партием бародаро.